дар ноҳияи Шахринав низ аксияи ҳифзи пиряххо гузаронида шуд ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, роҳбарони корхонаву ташкилот, хонандагони донишҷӯён ва дӯстдорони табиат иштирок намуданд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Шахринав зимни баромадҳояшон қайд намуданд ки аҳамияти пиряххо барои табиат ва ҳаёту фаъолияти одамон ниҳоят муҳим аст. пиряххои ҷумҳурии Тоҷикистон манбаи асосии захираҳои обии мамлакат ва кишварҳои Осиёи марказӣ мебошад. ҳамчунин дар як гӯшаи макони баргузории чорабинӣ табиати зинда ташкил гардида, намунаи ҳайвоноту паррандагон, гулу гиёҳҳои зебо ва дигар ҷузъҳои табиати нотакрор ба маърази тамошо гузошта шуда буд. бо мақсади таҳким бахшидан ба таҳкими мавқеи ташаббуси глобалии ҷумҳурии Тоҷикистон оиди 10 солаи байналмилалии амаловарии рушди устувор 2018-2028 дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла дар моҳи мо низ аксияи пиряххои худро ҳифз менамоем баргузор гардид ки ба ҳамин хотир гарчанде ки бо як мо раванди обшавии пиряххоро пешгирӣ карда ҳам натонем, мо ба амалҳои худ метавонем барои суст гардондани яъне гардонидани ҷараёни обшавии онҳо мо мусоидат кунем. дар охири чорабинӣ ба дӯстдорони табиат ва ба иштирокчиёни озмунҳое ки дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳия ташкил ва гузаронида шуда буд, аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи Шахринав ифтихорнома ва тӯҳфаҳо супорида шуд.